ҳамватанони азиз, ҳамаи шумо ва ҳамватанони бурунмарзиамонро ба муносибати фарорасии соли нави мелодии 2019 самимона табрик гуфта ба хонадони ҳар фарди ватан рӯзгори ободу осуда ва хушбахтиву иқболи нек орзу менамоям. соли 2018 барои мардуми Тоҷикистон аз бисёр ҷиҳат соли воқеан хотирмону таърихӣ ба ҳисоб меравад. зеро кишвари азизи мо дар ин сол ба дастоварду пешравиҳои басо муҳиму назаррас ноил гардид. ба кор даровардани чархаи якуми нерӯҳои барқии обии Роғун аз ҷумлаи рӯйдодҳои дар ҳақиқат таърихии соли 2018 маҳсуб меёбад. ин рӯзро мардуми шарифи Тоҷикистон ҳамчун қадами бузург дар таъмин намудани истиқлолияти энергетикии мамлакат солҳои зиёд интизор буданд. сокинони кишвар хуб медонанд, ки барои расидан ба ин рӯзи муборак мо чандин сол заҳмат кашидем, мушкилоти зиёдро паси сар кардем ва ҳоло дар фазои ваҳдату ягонагӣ, сулҳу оромӣ ва суботи комили сиёсии ватани муқаддасамон бунёди ин иншооти азимро бо суръат идома дода истодаем. нерӯҳои барқии обии Роғун таҳкурсии бо эътимоди ободиву сарсабзии фардои Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо ва пешрафти минбаъдаи тамоми соҳаҳои иқтисоди миллиамон мебошад. муҳимтар аз ҳама, ин боргоҳи нур манбаи таъмин намудани хонадони ҳар як сокини мамлакат бо равшаниву гармии доимӣ ва омили баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардумамон ба ҳисоб меравад. дар ин лаҳзаҳои идона бори дигар ба тамоми мутахассисону бунёдгарони нерӯҳои барқии обии Роғун, ки шабонарӯзӣ дар ин арсаи заҳмати созанда корнамоӣ нишон медиҳанд ва ба кулли сокинони мамлакат барои саҳми ватандӯстонаашон дар бунёди ин иншооти тақдирсози аср миннатдории самимӣ баён менамоям. моҳи марти соли 2018 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ташаббуси чорumi Тоҷикистон дар ҷодаи ҳалли яке аз проблемаҳои глобалии сайёра таҳти унвони 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 пазируфта шуд. роҳҳои татбиқ ва ҳадафу вазифаҳои он моҳи июни соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе дар конфронси байналмилалии сатҳи баланд муайян гардиданд. соли 2018 боз аз он ҷиҳат хотирмон аст, ки дар муносибатҳои ду давлати дӯсту бародар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон гардиши куллӣ ба амал омад. бо иродаи қавии роҳбарони ҳар ду давлат дар як муддати кӯтоҳ ҳамаи мушкилоту масъалаҳои солҳои тӯлонӣ дар байни ду кишвари ҳамсоя ба вуҷуд омада ҳаллу фасл гардида, барои амалӣ шудани нияту орзуҳои деринаи халқҳои бародари мо заминаи мустаҳкам фароҳам оварда шуд ва муносибатҳои ду кишвар ба сатҳи шарикии стратегӣ бардошта шуданд. бовар дорам, ки мардумони кишварҳои мо дар оянда низ анъанаҳои бисёр асраи хешутаборӣ, дӯстӣ ва ҳамсоягии некро устувор гардонида, ҳамкориро дар ҳамаи самтҳои ҳаёти иҷтимоиву иқтисодӣ ва илмиву фарҳангӣ беш аз пеш вусъат мебахшанд. дар соле ки сипарӣ шуда истодааст, корҳои омодагӣ ба истиқболи шоистаи 30-солагии ҷашни мубораку муқаддаси истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон
дар тамоми гӯшаву канори кишвар оғоз гардиданд. итминон дорам ки дар соли нави 2019 низ амалҳои ватандӯстонаи мардуми шарифи кишвар дар бунёди иншооти гуногун вусъати бештар пайдо намуда, ба ин васила бисёр мушкилоти иҷтимоӣ дар шаҳру ноҳияҳо ва деҳоти мамлакат ҷой дошта бартараф карда мешаванд. ҳамватанони азиз, тоҷикон аз замонҳои қадимтарин мардуми ҳунарманду фарҳангдӯст буданд ва ҳамеша ба касбу ҳунарҳои аҷдодӣ арз мегузоштанд. ин хислати хуб ва шуғли ҳамарӯзаи гузаштагон, яъне ҳунару ҳунармандӣ дар байни мардуми мо ҳанӯз побарҷост. беҳуда нест ки тарғиби касбу ҳунар дар адабиёти оламшумули тоҷик яке аз мавзӯъҳои асосӣ будааст. маҳз бо дар назардошти аҳамияти ин масъала мо соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон кардем ки ба шарофати ин иқдом на танҳо шумораи зиёди иншооти соҳаи сайёҳӣ бунёд гардида, сатҳи хизматрасонӣ дар ин самт хеле боло рафт, балки доир ба эҳёи касбу ҳунарҳои фаромӯшшуда чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истоданд. мо мақсад дорем ки бо ҳамин роҳ бисёр мушкилоти иҷтимоии аҳолиро бартараф намоем ва барои баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум заминаи мусоид фароҳам оварем. бо мақсади идома додани ин раванд мо солҳои 2019-2021-ро солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон кардем. доир ба дастовардҳои сол ва вазифаҳои дар пеш истода чанд рӯз пештар дар паёми худ ибрози назар карда таъкид намудам ки мо ҳама якҷо бояд содиқона заҳмат кашида ватанамонро обод ва давлати соҳибистиқлоламонро нерӯманду пешрафта гардонем. мо вазифа дорем ки бо саю талоши аҳлона нуфузу обрӯи давлати тоҷиконро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. дар шароити ниҳоят пуртазоду ҳасоси ҷаҳони муосир тавассути бунёди қасру марказҳои фарҳанг, осорхонаву китобхонаҳо, баргзор намудани чорабиниҳои фарҳангӣ, таҷлили солгарди бузургони илму адабиёт, баландбардоштани сатҳи маърифати аҳолӣ, тарғиби илму донишҳои муосир, густариши худшиносии таърихиву фарҳангӣ дар байни наврасону ҷавонон ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани онҳо аҳамияти хоса дорад. зеро чунин иқдом роҳи бисёр муассири истодагарӣ кардан ба оқибатҳои манфии раванди ҷаҳонишавӣ, ҳимояи манфиатҳои миллӣ, таъриху фарҳанг, забони давлатӣ, расму оин, суннату анъана ва одобу ахлоқи ҳамидаи халқамон мебошад. дар ин раванд мо бояд ба қадри давлати соҳибистиқлол ва ватани озоду соҳибихтиёрамон расем, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро таҳкиму тақвият бахшем. эътимоди комил дорам ки мо бо заҳмати ватандӯстонаву аҳлонаи халқи шарафмандамон ҳамаи ҳадафҳои созандаи дар соли нави 2019 ба нақша гирифтаамонро сарбаландона амалӣ намуда пояҳои истиқлолияти давлатамонро таҳким мебахшем ва ватани азизамонро боз ҳам ободу зебо мегардонем. бо изҳори ҳамин ниятҳои нек бори дигар ҳамаи сокинони сарбаланду қавиирода ва заҳматқарину ватандӯсти мамлакат, ҳамчунин ҳамватанони бурунмарзиамонро бо фарорасии соли нави мелодии 2019 сидқан табрик гуфта ба хонадони ҳар яки шумо зиндагии пурнишод,
ризқи фаровон, саломативу иқболи нек ва ба Тоҷикистони азизу маҳбубамон суботу оромӣ, ваҳдати ҷовидонаи миллӣ ва пешрафти рӯзафзун орзу менамоям. соли нави милодӣ муборак бошад, ҳамватанони азиз. Друзья, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал и обязательно жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски.